Вообще просто залетели и все. Ну и все, да. Просто залетели. Нет еще? А у тебя паспорт далеко? У тебя паспорт далеко твой? Ассаламу алейкум, ман Тухтамижов Тасириддин Урунович. ҳодисаи 19 октябри соли 2021 ки дар шаҳри Самара рӯй дод бо сабаби он ки мағозаи ман бо мағозаи Қодиров Меҳроҷ ки дар як бозор вуҷуд дошт сар зад. Қодиров Меҳроҷ бо ҳамроҳии 3 нафар ҷанҳои худ ки Ривоҷ, Шодон, Шодрӯз ном доранд ба магазини ман баромада ба ман таҳдид карданд ки ман магазинамро руст кунам ва ман рад кардам ва онҳо ба ман ҳамла карданд ва маро лату кӯб карданд. Дар ҳамин ҳолат падарам ворид шудам. Падарам хостанд ки аз таги чанголи онҳо маро халос кунанд. Падарамро низ лату кӯб карданд, ба ҳолати вазмин гирифтор карданд. Падари ман ҳоло дар беморхонаи марказии шаҳри Самара бистарианд ва борҳои дар магазини ман бударо ба замин чапа карданд. Онҳо пас аз содир кардани ҷиноят роҳҳои дигарро пеш гирифта истода маро бесабаб қарздор ҳисоб карда истоданд. Ба ман тӯҳматҳо карда истода корҳои 2 сол пеш ҳалли худро ёфта буд истифода бурда истоданд. Ман аз мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқии Россия ва Тоҷикистон хоҳиш мекунам ки бо тариқи қонун ба ман кӯмак кунанд ки онҳо ҷазои сазовори худро гиранд. Чунки ин ҷинояткорҳо якчанд маротиба тоҷиконро, мардуми тоҷикро бо ҳиллаву найранд фиреб дода истоданд. Ман ин наворро пешкаши шумо мекунам то ки шумо бидонед ҳақиқат дар куҷост ва онҳо то кадом дараҷа бераҳм ҳастанд.